салом алейкум ва ҳама дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали Азам блог ва чунар вақта бо шумо ман Азам Тағоев. Видеои ки имрӯзаи мо дӯстон дар бораи ҷондорҳое меравад ки онҳо моро шикор мекунанд. ва ба касе ки дӯстон ин видео интересна марҳамат тамошо мекунем ва он бошад видеои ки имрӯзаамонро сар мекунем. мор яке аз ҳайвонҳои хатарноктарин дар рӯи ҷаҳон аст ва якчанд намуди морҳо мавҷуд аст ки баъзе аз онҳо инсонро метавонад бо як газидан ба он дунё фиристад. аз ин морҳо қариб ҳама ҷондор метарсад ва дигаронашон метавонанд ки одамро хафа карда рост бихӯранд. қариб ҳамаи мавҷудоти зиндаи рӯи олам аз мор метарсад, вале ҳаст ҷондорҳое ки мор аз онҳо тарсанд ва ин ҷондорҳо мор мехӯранд ва ҳаст боз морҳое ки онҳо якдигарашонро мехӯранд. мангуст ин шикорчии беҳтарин. мангуст бисёртар морҳоро шикор мекунад, аммо аз ҳама зиёдтар дида ин мангуст кобраро нағз мебинад. ин ҷондорро агар бинед мегӯед ки ин ҷондори безарар аст. вақте ки ӯ гурусна мемонад баъд мебинед ки чӣ мешавад. ин ҷондорро нохунҳояш хело ҳам дароз аст ва скорости давидани ӯ хело ҳам тез аст ва метавонад ки моро фиреб диҳад. мангуст аввал ба мор худаш ҳамла намекунад. онҳо ждат мекунанд ки аввал мор ба онҳо ҳамла кунад ва баъд онҳоро медоранд. аз ҳама морҳои заҳрноктарин дар ҳиндустон аст ва ин мангуст аз ин мор ҳам наметарсад. ин ба назди он мор мераваду ва аз ҷои худ мепарад ва ин морро ғам медиҳад. чанд дафъае ки мор ба ин ҳамла мекунад, аммо бенатиҷа мемонад ва баъд аз ин мангуст бо як ҳамлаи худ ин морро мекушад. мангуст ҳамеша морро аз калаш ё ин ки аз гарданаш медораду ва ба замин меҷиқад ва чӣ қадаре ки метавонад метал кунад, то ин ки ин мор нафас накашад. мардуми ҳиндустон мангустро дӯст медоранд. барои чӣ? ба фикрам худатон фаҳмидед. барои он ки дар ҳиндустон морҳо хело ҳам зиёд ҳастанд, аммо инҳо шикорчии морҳо ҳастанд. ҷайра инам хело ҳам ҳайвони опаснитарин аст ва қувваи ин аз қувваи мангуст 33 маротиба зиёдтар аст. ин худаш барои шикор ба мор намеравад, аммо дар вақте ки аз пеши пои ӯ мор мебарояд, ин ба назди ӯ меравад ва ин морро бӯй мекунад. вақте ки мор мехоҳад ки ин ҷайраро газад, ин ҷайра сарашро хам мекунаду ба даҳани ин мор бошад сих медарояд. ҳар дафъае ки ин мор мехоҳад ки ӯро газад, аммо ин бенатиҷа мемонад. вақте ки ин ҷайра вақти муносибро меёбад, аз калаи мор зуд дошта бо дандонҳои тези худ калаи онро маҷақ мекунад ва мехӯрад. ва ҳатто бародаро морро хук ҳам метавонад хӯрад ва хуги хонагӣ ҳам. аз заҳри ин мор хукҳо ҳеҷ чиз намешаванд, барои он ки онҳо хело ҳам ҳарбе ҳастанд ва заҳри ин мор ба хуни онҳо рафта наметавонад. медаед, ба фикрам шумо ин ҳам ҷондонро медонед. чӣ қадar ки мо бо шумо медонем бародарон, медаед асалро хело ҳам дӯст медорад, аз номаш ҳам дида. ва баъд онҳо моро ҳам хело ҳам дӯст медоранд ва морҳои заҳрнокро. морҳое ки заҳраш камтар аст, ин ҳамун морҳо ба медаед маҳкум нестанд. онҳо фақат морҳоеро мекӯбанд ки заҳраш хело ҳам зиёд бошад. ва даст ва фуки ин ҷондор хело ҳам пурқувват аст. медаед бӯи моро аз чӣ қадар роҳ мефаҳмад ва барои хӯрдани ӯ меояд. ва организми медаед чӣ гуна ҷолиб аст, худатон хоҳед дид. ва организми медаед хело ҳам ҷолиб аст ки ӯро ягон намуд заҳри мор газида кушта наметавонад. ин медаедро мегазанд ва баъд аз 7-8 минут бохеста меравад. гадюкае ки заҳраш аз ҳама заҳри ҷондорҳои дида баланд аст, ин метавонад ҳатто ҳамин морро ҳам хӯрад. дар як ҷанг аст, медаедро мор мегазад ва баъд аз газиданаш ин морро мехӯраду ва баъд аз хӯрдани он мор ин медаед дардро ҳис мекунад ва ин медаед аз дунё бигзара бигӯям мешавад. не ки ҳоли зиқ нашен, аммо баъд аз 40 дақиқа ин медаед чӣ хеле ки аз хоб мехезад бигӯем мешава, мехезаву боз авқафои кори худаш. ва бо ҳамин видеоҳое ки имрӯзаи мо ба анҷом расид бародарон, ба канал ҳатман подписатсия карда зангбачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. фикру ақидаҳои худро дӯстон дар комментария нависед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.